ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар якум советский қарор дорем. дар инҷо якум советский, дар ин тараф бошад робасӯи калсивои дӯстӣ мардон ва хонаи фурӯши имрӯзамон. дӯстони азиз, дар мана ҳамин бинои советӣ ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафте. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар дуюм ошона ҷойгир мебошад. мана ҳамин хона аст дӯстони азиз ва дар назди бино садик аст. боз коммерческий институтам дар наздикиаш мебошад, ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 55 метри квадратӣ беҳисоби балкон. дӯстони азиз, беҳисоби балкон 55 метри квадратӣ мебошад. дар дуюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. домӯи кирпичӣ мебошад назди роҳи калон. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар инҷо даромадгоҳ, коридор, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона дӯстони азиз, балкон ҳам дорад, тапчан аст ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. мактаби 38, мактаби 59, садик дар назди бино, масҷиди холмашраб ҳамагӣ 100 метр болотарак мебошад дӯстони азиз. дар инҷо буғчаи кӯдакона ва ман ҳамин раи калон мебошад дӯстони азиз. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ҳамаи ҳуҷраҳояш тиреза дорад. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯдакона мебошад дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем масҷиди холмашраб дар назди бино мебошад. мана ҳамин дӯстони азиз масҷид аст. мана ҳамин масҷид тақрибан 100 метр аз хона мебошад. мана ҳамин хел раҳ дорад, масҷид мешавад. масҷид, дута мактаб, садик дар назди бино ҷойгир ҳастанд. махозаҳоям зиёд мебошад. ин ошхона дӯстони азиз. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва ин балкон тапчанам дорад. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем садик дар пеши бино. ман ҳамин садик аст дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидед ҳама чизҳои даркорӣ дар назди бино ҷойгир аст. ман ҳамин раҳи калон, ман рост меравем. боз яктаи дигар масҷид мешавад, масҷиди якум советский ва худи якум советский мешаваду дар он тараф беморхонаи якум советский. минтақаи беҳтарин дӯстони азиз. ва ман ҳамин хел агар рост поён равем, аллакай мардон мешавад. чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, минтақаи хуб мебошад, инфраструктураи хуб дорад. ва ин ҳоҷатхонаву ҳаммом термекс ҳаст. се хонага дар дуюм ошона дар якум советский ҷойгир аст, таъмир дорад. нархи хона бошад дӯстони азиз 530 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0202 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.